салом дӯстон, айни замон дар назди театри ҷавонон қарор дорем, ноҳияи Фирдавсӣ. Аз ин тараф сирк, дар ин ҷо бошад худи театри ҷавонон ва рост бозори Султони Кабир, беморхонаи Истиқлол ва 46 микрорайон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман амин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. Аз 10 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 7 ошёнаш ҷойгир аст. Лифт дорад дӯстони азиз, дари подъезд аз ин тараф мебошад. Марҳамат, ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. 4хонага 5хонага кардагианд бо масоҳати 120 метри квадратӣ дар 7 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмир аст, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Дар бино лифт ҳаст, техпаспорт дорад, ҳамаи ҳуҷҷатҳош садфоиз мебошад. Дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, кӯчаи Неъмат Қарабоев 7/5. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ балкон дорад, дуюм ҳуҷра балкон дорад, сеюм ҳуҷраям балкон дорад. дар ин ҷо чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо панҷум ҳуҷра ошхона дӯстони азиз ва ин бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. дар якум ҳуҷра боз балкон аст. дар хона сета балкон мебошад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад, назди театри ҷавонон, кӯчаи Неъмат Қарабоев, байни сирк ва Султони Кабир. ва ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар даруни сеюм ҳуҷра боз якте дигар балкон аст дӯстони азиз. тирезаи хона тарафи дивори бинои нигоҳ мекунаду тарафи маркази тибор. ман ҳамин маркази тибор мешавад. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва дар ин ҷо дӯстони азиз ошхона мебошад. ошхона, ин бошад меҳмонхона ва дар ин ҷо боз як ҳуҷраи дигар. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона дӯстони азиз. хона дӯстони гиромӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. дар ин ҷо ҳоҷатхона, дар ин ҷо бошад ҳаммом. ин дӯстони азиз панҷум ҳуҷраи истиқомат мебошад. дар ин ҷо аввал ошхона буд, лекин ошхонаро ба балкон гузарондагиану ин ҷо панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ шуд. чӣ хеле ки дар аввали навор қайд кардем, 4хонага 5хонага кардагӣ. ва дар ин ҷо боз ҳамон ошхона дӯстони азиз. нархи хона бошад 1,50,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷе барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотир расон мекунем дӯстони азиз ки номерои соҳиби хонаро ки дар рӯи экран дидистен, сеюм номер, охиронгӣ номере ки дар поён аст, ҳамон номер фақат ватсапаш кор мекунад. дутаи дигар номерои болонгӣ ва ин номерро дастишон мебошад. барои ҳамин марҳамат, агар ватсап лозим бошад, дар сеюм номер муроҷиат кунед. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.